10 нафар аз субҳи имрӯз пушти дари Кумитаи дини Тоҷикистон ҷамъ омада буданд. онҳо мехостанд донанд, ки сафари онҳо барои адои маносики ҳаҷҷи фарзӣ кай шурӯъ хоҳад шуд. муҳлати ниҳоии сафар ба Арабистони Саудӣ барои талабгорони зиёрати ҳаҷ то 23 июн, яъне як рӯзи дигар боқӣ мондааст. бинобар ин ташвиши ин гурӯҳ низ аз норӯшанӣ дар сафарашон бештар шудааст. 5 рӯз боз модаем инҷа аз ноҳияи Қончӣ. моро гуфтанд ки равед баъд як рӯз мебуред. омадем 4 рӯз бозам инҷа 20 нафар сарсонем. маълум не имрӯз пага ҳамин хел рафт аст. чекому спурдагӣ ҳамаш тайёр. бояд 20 буравем буд. бояд 20 мерафтем. дар ин рӯйхати мақомоти Кумитаи дин исми нафароне нашр шудааст, ки дар парвози навбатии ҳавопаймо сафарашон пешбинӣ шудааст. ин мард мегӯяд барои анҷоми сафар тамоми расмиётро гузаштааст, вале номаш дар рӯйхат нест. ба мақсаде ки ҳами рӯйхати ҳами ҳоҷиё бироем бидем ки рӯйхата бошем, агар худованд ризо шуда бошад, агар хонаи худо мерем. тамом ягон чиз нест. мо интизорем ки ҳами дар ҳамин рӯйхат бироему сафар кунем ба хонаи худованд, ба Каъбатуллоҳ. сафари зоирони тоҷик барои адои маносики ҳаҷҷи фарзӣ 10 июн оғоз шуд. барои анҷоми чунин сафар ширкати ватании Somon Air ва Flynas арабӣ машғуланд. дар Кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳои Тоҷикистон гуфтанд, бо далели таъхир дар парвозҳои Flynas арабӣ чунин мушкил ба миён омадааст. бинобар сабаби андаке ба таъхир уфтодани якчанд парвози ширкати арабии Flynos, ин омил то ҷое боиси нигаронии мардум гардидааст. онҳо андаке хавотир шуданд ва тар мебинед баъзеҳо имрӯз дар паси дари бинои мақоми ваколатдор қарор доранд, то муайян кунанд ки кай онҳо ё наздикону пайвандонашон ба сафари ҳаҷ мераванд. тамосҳои ба такрори мо ба ширкати Flynas бенатиҷа монд. дар Кумитаи дини Тоҷикистон таъкид намуданд, ки сокинон набояд нигарон бошанд. сафари онҳо анҷом хоҳад шуд. ба қавли масъулони кумита, баъди бардошта шудани маҳдудиятҳои вобаста ба COVID-19 теъдоди хоҳишмандони ҳаҷ зиёд шудааст, ки ин ба ҷадвали парвози ҳавопаймоҳои фурудгоҳи шаҳри Ҷидда таъсир гузоштааст. тавре мо огоҳ гардидем, фурудгоҳи хеле бузурги Ҷидда имрӯз хеле то ҷои банд аст ва сабаби таъхири парвози ҳавопаймоҳо аз фурудгоҳи Ҷидда ҳам аст. хеле зиёд сафарбар гардидани зоирон аз кишварҳои гуногун арзёб мешавад. имсол Арабистони Саудӣ барои адои ҳаҷҷи фарзӣ ба Тоҷикистон 7000 квота ҷудо кардааст. нархи сафари ҳаҷ барои як нафар 59000 сомонӣ ё беш аз $5000 муқаррар шудааст.